салому алайкум ва раҳматуллоҳ бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. дар навори имрӯза бародарон нархҳои тракторҳо аз шаҳру ноҳияҳои тоҷикистонан. ҳамаи намуди тракторҳо ҳаст аз шаҳру ноҳияҳои тоҷикистонан баҳри шумо омода кардагем. ҳатман видеонаҳоро то охир тамошо кунед. барои дастгирии канали мо ядона лайка биҷақед, дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед. дар шумо чизе махкула дар комментария бинависед. иншоалло мо кӯшиш менем баҳри шумо пешкаш кунем. ва шумо чизе фурӯшӣ дошта бошед, рақамҳои ватсап манро дар рӯи экран бигиред, равон кунед. иншоалло пешкаши харидоро мекунем. худо нигаҳбон то боша бародарои азиз. курси имрӯза дар рӯи экран. видеоро то охир тамошо кунед. трактор МТЗ-81 бародаро қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. соли баромадаш 2002 сол бародаро. состояниш хубай. ай Россия нав овардагия мега. ҳамаш 100% алишани мешавад. мошин қати 50000 боло мега набошад. мошини майда қати 50000 боло набошад. нарх 635000 сомонӣ. касони харидори марҳамат занг занед. трактор Юмоз қарор дорад дар ноҳияи Зафаробод. трактор нормални аст, состояниш мега. бештар маълумота ба телефон мега занг занед. ҳама чиша худам мефаҳмонам, намедонам аки чира мефаҳмона. трактор нав нест бародаро. хай нави нав нест, кӯҳнаи кӯҳна нест, миёна ҳай мекуна созай. нархшам арзони созай 35000 сомониш мега. бо гуфтагӣ савдо карда мешавад. касони харидор бошед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. трактор МТЗ-1221 қарор дорад дар ноҳияи Хуросон. нав ай Россия овардагия ба Тоҷикистон. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар пеши трактор мега савдо карда мешавад. нархша 170000 сомонӣ гуфтааст. бо гуфтагӣ савдо карда мешавад. 170000 сомонӣ. касони харидор бошед, шуд трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро дастрас кунед. трактор Т40 срочно фурӯхта мешавад бо касилкаҳаш. трактор дар қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. ина касилка барои решқадравӣ ва барои ҳам чизошай. илтимос мега беҳуда занг назанед. харидори конкретни бошед, занг занед, муомила мекунем бо мега. нархша 35000 сомонӣ мега. қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. ай 35000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро дастрас кунед. трактор МТЗ-80 қарор дорад дар шаҳри Бохтар Қурғантепа. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. харидори аниқ бошад мега занг занад, бо чақчақ мекунем. нархша 170000 сомонӣ мега бародаро. тракторай нахтон состояниша бинед. нави созай. камбудӣ мега надорад. трактор хубай. ҳай мекунӣ, ҷиф мекунӣ, замин пула кор мекунӣ. касони харидор бошед, нашуд трактор фаҳмидан мехоҳед, сечархай. марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. марҳамат. трактор МТЗ-82 соли баромадаш 2012 сол. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. плуг, алмаз, чизил, присеп, комплект ҳамаш 100% кор мекунад мега. трактор ягон камбудӣ надорад. қарор дорад дар ноҳияи Ашт. нархаш 200000 сомониш мега. ҳамаи чизаш қати комплект бародаро фурӯхта мешавад. 200000 сомониш мега. бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед, шуд ами трактори чизош фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро дастрас кунед. Т28 қарор дорад дар ноҳияи Ашт. моторш бародаро МТЗ-80. трактор дар ҳолати созай мега. состояниш хубай. ягон хай мақсад кӯҳна ая тарина ки полин вайрон боша, не замин ҷиф мекунӣ, созай нашуд кору боруш созай. нархшан арзони созай 50000 сомониш мега. бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. 50000 сомонӣ. касони харидор бошед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро дастрас кунед. трактор Т150 қарор дорад дар ноҳияи Фархор. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. бо плукаш фурӯхта мешавад. плукаш қатиш фурӯхта мешавад бародаро. нархаш 80000 сомонӣ. бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. 50000 сомонӣ. 80000 сомонӣ бародаро, бахшиш 80000 сомонӣ. касони харидор бошед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро дастрас кунед. ина бародаро покришка барои трактор фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. ҳолаташ хубай. размериш 15 бародаро.
1150 сомониш мега бо гуфтагии хай камакак савдо карда мешавад. Камакак бисёри бадам не бародаро. касони покришка хар бошед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби худи ҳамин покришка дастрас кунед. трактор МТЗ 1223 соли баромадаш бародаро 2014 солай. трактор қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, камбудӣ надорад, мега вапше камбудӣ надорад. трактор нави хубай. нархшам қимати созай бародарои азиз, хай трактор худаш навай 280 000 сомониш мега бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. 280 000 сомонӣ. касони харидор бошед, марҳамат рақамо қати занг занед. трактор Т40 бародаро, трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. қатиш присепшам фурӯхта мешавад. нархаш 27 000 сомониш мега бо гуфтагие ки савдо карда мешавад бародаро. 27 000 сомонӣ беҳад. хай трактор састаниш бародаро кӯҳнатарай, хай кӯҳнаай охир, лекин бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед, марҳамат рақамош қати занг занед. трактор бародаро Юто 904. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. бародаро салаошам не чихела натури тракторай охи, қувватшам созай, қарор дорад дар ноҳияи дӯсти Ҷиликул. трактор турбоай бародаро. трактора нархша 290 000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. трактор Юто 550 қарор дорад дар шаҳри Душанбе. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. трактор бародаро мини трактор вореай, хай трактори майдаҳай, неки мега нави созай, ягон камбудӣ надорад, савдо карда мешавад. нархаш 165 000 сомониш мега бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. касони харидор бошед ё нашод ами Юто фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. ина бародаро трактори нав 554 кабиной, ишама нафаҳмидам чӣ хелияй бародаро, қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. ҳамаи намуди маълумотош намедам рӯи экран нависагия чӣ дора надора, қатиш чизеай нест, ҳама чизаш бародаро ами рӯи экран нависагия. нархаш 180 000 сомониш мега бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. касони харидор бошед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед.